Бо номи ёди Худои меҳрубон салом, нур, баракат, ишқ ва зебоӣ дар хонадонатон. Умедвор ҳастам ҳамагӣ хубу сиҳату солиму бардам бошед. Аслан барои дӯст доштани модар, эҳтироми ҳамсар ва эҳтироми апаву хоҳар набояд пушти ҳар гуна баҳонаҳо бигардем, соатҳои мушаххасро интизор бишем ва дунболи рӯзҳову саҳнаҳое бигардем, то эҳтироме барои онҳо дошта бошем, то як гуле барои онҳо тақдим кунем. Аслан онҳое дар зиндагӣ сарбаланд мешаванд, аслан онҳое дар зиндагӣ пирӯз мешаванд, ки ҳамеша ва ҳамвора модари худро эҳтиром мекунанд ва ҳамарӯза барои он ҳадияе мебаранд, ҳадди ақал ба чеҳрааш табассум мекунанд, дастонашро мебӯсанд ва аз пешонаи модарашон ҳар субҳ ки аз ба кор меоянд мебӯсанд ва аз кор бармегарданд, ин амалро такрор мекунанд. Аз ин хотир имрӯзо мешунавем, ки баъзеҳо талош мекунанд, бисёр ҳаракат мекунанд, ки як рӯз биёянд, модари худро хурсанд кунанд ва шояд боз соли дигар мунтазир мешаванд. Вале ҳама лаҳза, ҳама сония, ҳама дақиқаҳо бояд модарро эҳтиром карду дӯст дошт, ҳамин гуна ҳамсаронро, ҳамин гуна апаву хоҳарро. Дар ҳадис дорем, ки рӯзе як марде ба назди Муҳаммад, паёмбари бузурги ислом, салому дуруди Худо бар ӯ, меояд ва мепурсад, ки болои ман кӣ ҳаққи бештар дорад, яъне ман киро бештар дӯст бидорам, киро бештар эҳтиром кунам? Гуфт: «Модаратро». Бори дуюм суол дод, ки э расули Худо, бигӯед, ки баъд аз модарам боз кӣ бештар болои ман ҳақ дорад, кӣ бештар болои ман, ки ман ӯро таваҷҷӯҳ бар ӯ бештар кунам, эҳтиром бар ӯ бештар дошта бошам? Гуфт: «Модаратро». Бори сеюм ин суолро кард, ки э расули Худо, кӣ болои ман бештар ҳақ дорад ва ӯро эҳтиром карда бошам, ҳаққашро ба ҷо биёрам? Гуфт: «Модаратро». Ва бори чорум вақте ки ин суолро кард, баъд расули Худо гуфтанд, ки падаратро. Яъне дар се бор расули Худо гуфт: «Модаратонро, модаратонро, модаратонро эҳтиром кунед, баъд аз он падаратонро». Аз ин хотир ҳеҷ баҳонае, ҳеҷ саҳнае, ҳеҷ рӯзе, ҳеҷ соате набояд мушаххас бошад барои дӯст доштани модар, барои эҳтироми модар, барои дӯст доштани ҳамсар, барои эҳтироми ҳамсару аппаву хоҳар. Аз ин лиҳоз э кош рӯзе фаро бирасад, ки мо шароите фароҳам биёрем, коре бикунем, ки барои ҳар як модари тоҷик дар ҳар як хонаводаи тоҷик ақаллан як мошинаи ҷомашӯӣ бошад, то ҳамсарони мо, модарони мо, апаву хоҳарони мо аз анамун шустушӯҳое, ки хеле як кори мушкил аст, каме осудахотиртар бошанд. Э кош рӯзе фаро бирасад ва фикр мекунам, он рӯз мо ҳам сарбаланд мешавем, ки зани тоҷик, модари тоҷик, ҳамсари тоҷик муҳоҷирати иҷборӣ наравад ва шароите фароҳам кунем, ки онҳо дар хориҷ аз Тоҷикистон хору залилу сархам набошад, чунки онҳо номусҳои мо ҳастанд, онҳо азизони мо ҳастанд, онҳо сазовор ва шоистаи ин ҳастанд, ки ҳамеша дар лабонашон табассум ҳувайдо бошад. Э кош рӯзе фаро бирасад, ки модарони мо, хоҳарони мо, ҳамсарони мо дар сардиҳо, дар гармиҳои сӯзон бо руфтани кӯчаву хиёбонҳо машғул набошанд, балки ин корро мо, мардо, анҷом бидиҳем. Ва э кош рӯзе фаро бирасад ва фикр мекунам, он рӯз ҳам боз мо сарбаланд мешавем, ки дигар дар кӯчаву хиёбонҳо, дар бозорҳову нақлиёт дигар модари касе дашном нашавад, апаву хоҳари касе дашном нашавад ва ба муқаддасот, ки инҳо муқаддасоти мо ҳастанд, ҳеҷ кас ба инҳо тавҳинро раво набинад. Ман фикр мекунам, ки барои ин ҳар марди тоҷик, ҳар фарзанди тоҷик, ҳар нафаре, ки худро вориси ин миллат медонад, узви ин миллат медонад ва худро марди ҳақиқӣ меҳисобад, барои ин амалҳо бояд талош бикунем ва ҳамарӯза тариқи барномаҳои мухталиф, тариқи амалҳое, ки анҷом медиҳем, занону ҳамсарону модарону хоҳарони худро хушбахт карда бошем. Ва ҷолиб аст, ки Муҳаммад Иқболи Лоҳурӣ як паёми возеҳ ва равшан дар ин мавзӯъ дорад, ки мегӯяд: «Ҷаҳонро муҳкамӣ аз уммаҳот аст». Ин низоме, ки мо зиндагӣ мекунем, ин ҷаҳоне, ки мо зиндагӣ мекунем, назмаш, тартиботаш, хушҳолиаст ин аст, ки модарон рифоҳ дошта бошанд. Уммаҳот яъне модарон. Аминишон ниҳоди коинот аст. Агар инҳо амн буданд, агар инҳо рифоҳи зиндагӣ доштанд, агар инҳо ҳамеша дар лабонашон табассум буд, шумо бовар кунед, ки як насли хуб, як насли донишманд ва як насли пешрафтаро тарбия мекунанду ба воя мерасонанд. Баъд мегӯяд: ҳар он қавме, ки ин нукта надонист, агар ҳар қавме, ки ҷойгоҳи модарро азиз надошт, ҷойгоҳи занро азиз надошт, ҷойгоҳи бонувонро азиз надошт, низоми кору бораш бесубот аст. Дигар ҳар коре, ки мекунад, мегӯяд, дар кор ин на назм аст, на тартибот аст, на хушҳолӣ аст. Аз ин лиҳоз Ба қадри модарон, ба қадри ҳамсарон, ба қадри апаву хоҳарони худ ҳамарӯза, ҳамасоата бирасем. Ва бори дигар дар охир такрор мекунам, бори дигар таъкид мекунам, ки инро аз зеҳнатон, инро аз афкоратон ҳамеша дур нигоҳ бидоред, ки барои дӯст доштани модар ҳеҷ баҳонае лозим нест. Барои он ки мо ба модарамон тӯҳфае барем, ҳеҷ рӯзеро набояд интизор шуд. Пирӯзу комгору сарбаланду муваффақ бошед.